сандуқчаи зулбиё. силсила филми тасвирӣ. филми 17. داداجان در خانه بابایم چند روز میستم؟ қариб 2 ҳафта. ним моҳ духтарам. 14 рӯзи расол. шуморо дар деҳа гузошта ман боз ба шаҳр бармегардам. баъд рухсатӣ гирифта меояму шуморо мебарам. амакҷон, баъд ману манижа ба деҳаи бобои ман меравем? албатта меравед. шумо акнун калонакак шудед. рафта хуб сайру тамошо кунед. ба бобою бибиятон ёрӣ расонед. ҳар пагоҳӣ аз хоб хеста, баъди дасту рӯятонро шустан ба ҳама салом гӯед. ба насиҳаташон бо диққат гӯш диҳед. манижа, хонаи бобоят дур аст? ها خیلی دور میرویم و بعد میرسیم. ту ба хонаи бобоят ҳар сол меравӣ? بله هر سال 2 بار میرویم بیژن. بابای و بیبیامро خیلی یاد کردم. ман ҳам ҳар сол ба хонаи бобоям меравам. падарам рухсатӣ гирифтанд. имсол ҳам меравем. туро ҳам мебарем манижа. ана подаи асп. 1 2 3 4. چه خیلی بسیار. ин пода нест манижа. аспи бисёрро галла мегӯянд. ба ҷои аспҳо гов мебуд, пода мешуд. бежан дуруст гуфт духтарам. аспи бисёрро галаю, гови бисёрро пода мегӯянд. агар бузу гӯсфанди бисёр бошад, рама мешавад. اوه من این رو نمیدانستم. манижа, кошки вафодорро меовардем. бе мо дилгир шудагист. راست گفتی بیژن. وفادار حاضر در کجا باشد؟ дар качааш хоб будагист. این دفعه که آمدیم وفادار رو هم راه میگیریم بیژن. بیژن این سگ رو ببین چقدر کلان است. از کدام خانه گریخته وحشی شده است. ваҳшӣ не, дайду шудааст. саг ваҳшӣ намешавад духтарам. вай ҳайвони хонагӣ аст. бежан дуруст гуфт. саг ки аз ҳавлӣ гурехт, дайду мешавад. ҳайвонҳои ваҳшӣ дар кӯҳу бешаю ҷангал мешаванд. این خیل باشد اسب و گاو را به کوهسار بریم وحشی میشوند. ана халос. برای چی میخندی؟ من مگر لطیفه گفتم. манижа, ту ҳайвонҳои ваҳшию хонагиро фарқ карда наметавонистаӣ. خیر تو فرق کرده میتوانی. تو داناچه. албатта метавонам. ҳайвонҳои хонагӣ соҳиб доранд. ҳайвонҳои ваҳшӣ бесоҳибанд. онҳо куҷое хоҳанд мераванд. озод ҳастанд. дар ҳақиқат дуруст мегӯӣ бежан. ин ҳамаро аз куҷо донистӣ? амакҷон, китобчаҳое ки дар зодрӯза манижа тӯҳфа карда буд, суратҳои ҳайвонот доштанд. номашон дар олами ҳайвонот буд. ман тамошо кардам, падарам фаҳмондам. офарин бежан. ба деҳа ки расидем, дар бораи ҳайвонҳои хонагӣ боз бисёртар мефаҳмед. дар хоҷагии мардум ҳайвонҳои хонагӣ бисёр аст. кенгуру ҳам доранд. کنگورو بوده است. барои чӣ механдӣ? در تاجیکستان کنگورو نمیشود. манижа рост мегӯяд амакҷон? рост мегӯяд бежан. кенгуру дар кишварҳои гарм мешавад, чунки аз сармо метарсад. тоҷикистони мо гармо ҳам дораду сармо ҳам. ватани кенгуру австралия аст. ташаккур амакҷон, фаҳмидам. داداجان برای چی گاو و گوسفند را حیوان خانگی میگویند؟ ман ҳаминро пурсиданӣ будам амакҷон. онҳо хона надоранд. хона намесозанд ку? саволи дуруст додед. офарин. гов, гӯсфанд, асп, буз, хар, саг ва гурбаро барои он хонагӣ мегӯянд ки онҳо дар хоҷагӣ дар ҳавлии одам зиндагӣ мекунанд. онҳо ром шудаанд.
ром шудан чӣ маъно дорад амакҷон? ин ҳайвонҳо дар замонҳои қадим ваҳшӣ буданд. одамон онҳоро ба худашон ром карданд, яъне одат куноданд. акнун онҳо аз одам наметарсанд, фоидаашон мерасад. чӣ хел фоида мерасонанд? бежан, ту ҳаминро ҳам намедонӣ? Ҳа! масалан, гов ба мо шир медиҳад. офарин манижа. аспро савор мешаванд, аз бузу гӯсфанд пашм мегиранд, аз пашми онҳо ресмон мересанд. баъзе либосҳо ҳатто қолину палосҳо пашминанд. аз пӯсти ҳайвонҳо пойафзол тайёр мекунанд. ба деҳа ки расидем, дар бораи ҳайвонҳои хонагӣ боз бисёртар мефаҳмед. ман боз як чизро фаҳмидам. манижа вафодор ҳам хонагӣ будааст. бале бежан, сагҳо хонагӣ будаанд. аввалин ҳайвони хонагӣ саг буд. саг ба одам зуд унс гирифт ва ром шуд. баъдтар одамон дигар ҳайвонҳоро барои эҳтиёҷи худ ром намуданд. канӣ акнун ба ман ҳайвонҳои хонагиро номбар кунед? вафодор, саг, гов, гӯсфанд, хар. шутур, асп, буз, гурба. гурба мушҳоро шикор мекунад. муш ҳам ҳайвони хонагӣ аст. муш ба одамон зарар мерасонад. вай хонагӣ нест, ваҳшӣ аст. хонагӣ аст. охир муш дар хонаи одамон зиндагӣ мекунад ку. чӣ хел хонагӣ? вай аз одамон метарсад ку? манижа дуруст гуфт. муш ваҳшӣ аст. вай ба хонаи одамон аз зери замин мебарояд. ягон чизро дуздида мебарад, халтаҳоро сурох мекунад, китобҳоро мехояд. вай ваҳшӣ аст, чунки ба одамон фоида не, зарар мерасонад. воҳ, амакҷон, ман китобчаҳоямро пинҳон мекунам, ба мушҳо намедиҳам. ман акнун фаҳмидам, ки барои чӣ одамон дар хонаашон гурбаро нигоҳ медоранд. гурба душмани мушон будааст. ана ин гапи дигар бежанҷон. акнун ҳардуятон ба як саволи ман ҷавоб диҳед. заргӯш ҳайвони хонагӣ аст ё ваҳшӣ? хонагӣ. ваҳшӣ? ҳарду дуруст ҷавоб додед. баъзе ҳайвонҳои ваҳшӣ хонагӣ ҳам мешаванд. дар баъзе кишварҳо аспу хару сагҳои ваҳшӣ низ бисёранд. ҳатто гурбаҳои ваҳшӣ вомехӯранд. онҳо мисли маймунҳо дар беша зиндагӣ мекунанд. заргӯш ҳам ваҳшию ҳам хонагӣ мешавад. ман инро намедонистам. ман ҳам намедонистам. аҷоиб будааст. амакҷон, бобои манижа шутур доранд? ман ба шутур савор шуданӣ. не, шутур надоранд. шутур дар дашту биёбон мешавад бежан. асп доранд, тойчааш ҳам ҳаст. боз бузу гӯсфанд, гову барзагов, заргӯшу мурғ доранд.